бозингароне ки аз ҳама бештар бар зидашон қоидавайронкунӣ шудааст. дар рӯйхат Грилиш ғайри чашмдош дар панҷгунаи аввал нест. ӯ дар ҷои даҳум қарор гирифтааст. ҳамлагари Манчестер Сити бояд дар ин рӯйхат болотар ҷой медошт, вале майлаш, ӯ дар таҳхона аст. муқобилаш дар ин мавсим 60 маротиба қоидавайронкунӣ шудааст ва ӯ баробар бо ҳамлагари пеши Кристал Пэлас аст. бале, шумо бо шунидани ҳамлагари Кристал Пэлас заъро ба ёд овардед, вале афсӯс иштибоҳ кардед. мо дар бораи Ҷордан Айю ҳарф мезанем. Айю ки аз аввал ҳамлагари марказӣ буд, ин мавсим бошад бештар аз канорҳо ба ҷаримагоҳи рақиб медаромад. ба ҳимоятгарони рақиб ин чиз писанд набуд ва ба ҳамин хотир 60 маротиба имсол муқобилаш қоидавайронкунӣ шудааст. новобаста аз 60 фоли доштан, Айю ва Грилиш бозингаре нестанд ки аз ҳама бештар муқобилашон қоидавайронкунӣ дидаанд. шумо оиди кӣ будани он бозингар фикр кунед, мо бошад рекламная пауза мегирем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. бозингари навбатӣ аз Лигаи 1 Фаронса мебошад. Не, ин Месси, Неймар ва Мбаппе нест. ин ҳамлагари 24-сола бо номи Мунаим Эл-Идрисӣ аз дастаи Аячо мебошад. новобаста аз хатари тарки Лигаи 1 кардан, ҳамлагари Аячо дарди сари ҳимоятгарон шудааст ва онҳо бо вайрон кардани қоидаи бозӣ ӯро боз медоранд. ин бозингари решаи марокоӣ дошта муқобилаш 63 маротиба қоидавайронкунӣ дидааст. ӯ ҳам дар садри рӯйхати Лигаи 1 нест. бозингари бразилӣ рақами аз ӯ ҳам бадтар аст. Неймарро ҳама медонанд ки боз дошта намешавад. барои ҳамин ҳимоятгарон бо дилхӯрро мехоҳанд суръаташро коҳиш диҳанд. ҳамин аст ки Неймар қариб ҳар мавсим ҷароҳати ҷиддӣ мебардорад. ин ҷароҳат феврали ҳамин сол ҳам пайдо шудаасту ӯро то охири мавсим аз майдон дур сохт. мавсиме ки барояш олӣ мегузашт. пеш аз ҷароҳат гирифтан моҳи феврал, имсол муқобилаш 65 маротиба қоидаи бозиро вайрон кардаанд. яке аз он фолҳо бошад охирин баромадаш дар ин мавсим шуд. медонед чӣ? Неймар ҳам дар ин рӯйхат дар садр нест. ҳамон бозингарро агар донед, ҳатман дар комментария қайд кунед. вале то он вақт мо ба премер-лига бармегардему ба ҳамлагар Уилфрид Заҳа менигарем. Заҳа тӯли чанд сол аст ки хатари ҷиддӣ дар хати ҳамла мебошад. то ҳол ҳимоятгарон аз ӯ тарс доранд. албатта боз дошта намешавад ва бо қоидавайронкунӣ бо ӯ бозӣ мекунанд. сабаби тез ҷароҳат бардоштанаш ҳам ҳамин аст. имсол муқобили ӯ 66 маротиба қоидавайронкунӣ шудааст ва ҷолибаш ин аст ки касе ба ҷуз бозингарони Кристал Пэлас ба ин мушкилӣ дучор нашудаанд. дар умум муқобили шогирдони Рой Ходсон имсол 342 маротиба қоидаи бозиро вайрон кардаанд. бештар аз дастаҳои беҳтарини лига. акнун аз Англия ба Италия сафар мекунем, зеро дар ҷои панҷум бозингар Исаак Саксес аз Удинезе мебошад. ҳамлагари нигериягӣ ки замоне дар Уотфорд буд, дар ҳақиқат тезҳаракат аст. ҳамин аст ки ҳимоятгарони итолиёвӣ ба қоидавайронкунӣ бештар рӯй меоранд. муқобили Саксес 68 маротиба қоидаи бозиро вайрон кардаанд, вале ӯ бозингари тозаккори Италия нест. агар ба навбат гуфта равем, пас пеш аз он аз Испания хабар мегирем. он ҷо гап сари суперститураҳо намеравад, чунки номи бозингар Иси Паласон ҳамлагари хатарноки Райо Валикано мебошад. чӣ хатар доштани ӯро намедонед? пас хубтараш аз Барсаву Реал Мадрид пурсед, чунки Иси ҳимояи онҳоро шикаста ғалабаи дастаашро муқобили онҳо таъмин карда буд. новобаста аз бозӣ дар дастаи миёнаҳол, Иси ҳимоятгарони Ла Лигаро ба тарс овардаасту маҷбурашон мекунад ки то онҳо қоидавайронкунӣ кунанд. ин мавсим муқобили Иси 69 маротиба қоидаи бозӣ вайрон шудааст, вале аз ӯ ҳам дида бозингарони тозакор дар Испания пайдо мешаванд. дар ҷои сеюм мо ба бозингари серияи А менигарем. номи ӯ Матиас Закани аз Латсио аст. ҳамлагари итолиёвӣ яке аз бозингарони муҳим барои Латсио гашт ва 15 гол низ ба номи худ сабт кардааст. муҳим будани ӯ сабаб мешавад ки ҳимоятгарон бештар дағалбозӣ бо ӯ кунанд. фолҳо муқобили ин бозингар дар ин мавсим 71 адад шудааст. ин рақам бо ҷабрдидаи навбатӣ аз Лигаи 1 баробар аст. номи ин бозингар ҳатман шуморо ҳайрон мекунад. ин бозингар Теже Саване аз дастаи Монпельеи Фаронса аст.
агар Саваньеро надонед, пас шумо аз ҳама чиз ақибед, зеро ин бача дриблинкори бо маҳорати қитъа мебошад. ба Монпелье соли 2019 шомил шуду то имрӯз зиёда аз 200 дриблинги олӣ кардааст. барои ҳамин ҳам ӯро бештар бо дағалбозӣ манъ мекунанд. дар ин мавсим Саваньеро 71 маротиба бо қоидавайронкунӣ боздоштаанд. бо ин рақам Саваньеро дар ҷои дуюми рӯи хати мо қарор мегирад. ҳарчанд ин рақам калон ба назар мерасад, вале ҷои якумро агар фаҳмед, дар шок мемонед. аз ҳама ҷабрдидатарин бозингари Аврупо айни ҳол Винисиус Ҷуниор мебошад. ҳамлагари Реал Мадрид дар Аврупо ва Испания то рафт зебо бозӣ дорад. агар бозиҳояшро бинед, мефаҳмед ки ӯро боздошта намешавад. ӯ қариб ҳама ҳимоятгаронро ба зону мешинонаду вориди ҷаримагоҳи рақиб мешавад. суръаташ баланд, ҳунараш олӣ ва тезкор аст ва агар шумо ӯро боз доред, як сония баъд боз суръат мегирад. ҳамин аст ки муҳофизатгарон бештар қоидавайронкунӣ муқобили ӯ мекунанд. ин мавсим Виниро 92 маротиба бо қоидавайронкунӣ боздоштаанд. боварӣ дорем то анҷоми мавсим ин рақамҳо аз сатҳа мегузарад. хуб дӯстон, боз киро шумо ҷабрдида дар ин мавсим мешуморед? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.